дар баробари таваллуд шудани кӯдак дигар ӯҳдадориҳои падару модар нест ки онҳо вай кӯдак бояд дорои ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият шавад. аз рӯи маълумотҳои омурӣ дар соли гузашта, дар соли 2020 ки авҷи пандемия буд, дар мо факти таваллуд бештар ба қайд гирифта шуд. ба қайди давлатӣ гирифтани таваллуд дар мақомоти сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ се намуди пардохт аст. албатта дар вақти ба қайдгирии давлатии таваллуд ба фарзанд ном гузошта мешавад ва номро падару модар ва дигар шахсоне ки онҳо интихоб мекунанд ва ном бояд мувофиқи қонун тибқи анъанаҳои миллӣ, фарҳанги тоҷикӣ ва аз рӯи феҳриси номҳои миллии тоҷикӣ бояд ба қайд гирифта шавад. ҳолатҳое ҳастанд ки барои дутаркибаи ном муроҷиат мекунанд, яъне ки онҳо ном дорану номи падар, яъне ки насаб надоранд. ин хел ҳолатҳо ҳам бештар вохӯрдан мумкин аст. аз рӯи талаботи қонунҳои миллии Тоҷикистон ва ҳамчунин санадҳои байналмилалӣ доштани насаб ва ном ҳатмӣ аст, лекин надоштани номи падар он қадар ҳатмӣ нест. салому алейкум дӯстон. Подкасти Академияи Три медведя силсила подкасти навро омода мекунад. Подкасти мазкур ки ном гирифтааст бояд донист бахшида шудааст ба ислоҳот дар соҳаи ба қайдгирии актҳои ҳолати гражданӣ, бо ибораи дигар гӯем ислоҳоти мақомоти сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ. Сари вақт ба қайд гирифтани санадҳои ҳолати шаҳрвандӣ ки мушкилоти асосии надонистани аҳолӣ ё набудани кадрҳои маҳаллӣ аст. Чаро сари вақт гирифтани ҳуҷҷатҳо зарур ва муҳим ҳастанд? Мо дар ин мавзӯъ суҳбат хоҳем кард. Подкаст дар доираи лоиҳаи барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ислоҳоти низомии сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон омода шудааст. Дар аввалин подкасти мо ҳузур доранд Ифтихор Самадзода, муовини сардори раёсати асноти ҳолати шаҳрвандии Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Салому алейкум. ва алейкум салом. хайрамақдам мегӯем шуморо ба подкасти аввалини мо ки ном гирифтааст бояд донист ва мо суҳбат мекунем оиди мавзӯи ба қайдгирии таваллуд. имрӯз ки мо суҳбат дорем оиди ин мавзӯъ, мехостам вазъи ба қайдгирӣ дар кишварамон чӣ гуна аст бифаҳмам. ташаккур. албатта таваллуд дар ҳар як оилаи инсон як воқеаи муҳиму фарҳбахш аст. дар баробари таваллуд шудани кӯдак дигар ӯҳдадориҳои падару модар нест ки онҳо вай кӯдак бояд дорои ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият шавад ки мин баъд бо ин ҳуҷҷат дар муносибатҳои гражданӣ ва дигар муносибатҳо иштирок ва пешниҳод намояд. таваллуд дар мақомоти сабти асноди ҳолат шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо бахшу шӯъбаҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ҳаст. дар ҷамоату шаҳракҳо тарафи котибони ҷамоату шаҳрак деҳот ба қайд гирифта мешавад ва ҳамчунин шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ки берун аз ҷумҳурӣ иқомат доранд аз тарафи муассисаҳои консулии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлатҳои хориҷӣ ба қайд гирифта мешавад. ва ҳамин мақомотҳое ки ман номбар кардам ҳуқуқи ба қайд гирифтани таваллудро доранд. ва агар аз рӯи ҳолати ба қайдгирии таваллуд назар кунем, чун ҳамасола дар ҷумҳурӣ раванди ба қайдгирии таваллуд қариб ки дар як сатҳ қарор дорад ва новобаста аз вазъи эпидемиологӣ ё ки пандемие ки дар тамоми ҷумҳурӣ ва берун аз он ҳам паҳн гаштааст, ба қайдгирии таваллуд ҳамоно дар як сатҳ қарор дорад ва ҳатто аз рӯи маълумотҳои омурӣ дар соли гузашта, дар соли 2020 ки авҷи пандемия буд, дар мо факти таваллуд бештар ба қайд гирифта шуд. назар ба 8 моҳе ки дар соли 2021 ба қайд гирифта шудааст. агар худи соли 8 моҳи 2020ро ҳам нисбат диҳем ба 8 моҳи соли 2020, дар соли 2020 бештар ба қайд гирифта шуданд. аниқрагам 143 000 бештар факти таваллуд ба қайд гирифта шуда бошад. дар 8 моҳи соли 2021 ҳамаги 137 000 бештар аз 137 000 факти таваллуд ба қайд гирифта шудааст.
яъне ки раванди бақайгирии таваллуд ҳамоно дар як сатҳ қарор дорад. ташаккури зиёд. ба қайдгирии расмии кӯдаконе ки дар минтақаҳои кишвари мо таваллуд мешаванд чӣ гуна бароҳ монда шудааст? ҳамчуноне ки ман қаблан қайд кардам, он мақомотое ки ҳуқуқи ба қайд гирифтани асноди ҳолат шаҳрвандӣ аз он ҷумла таваллудро доранд, дар самти ба қайдгирии таваллуд фаъолона иштирок доранд. дар худи маҳалҳо хеле ки дар боло қайд кардам, аз тарафи ҷамъиятҳои шаҳрак ва деҳот факти таваллуд ба қайд гирифта мешавад ва мувофиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 марти соли 2011 таҳти рақами 115 бар дӯши котибон ба қайдгирии таваллуд, умуман ба қайдгирии асноди ҳолат шаҳрвандӣ вогузор карда шудааст ва аз тарафи котибои ҷамоат дар маҳалҳо ба қайд гирифта мешавад. дар шаҳру ноҳияҳо гуфтем, аз тарафи худи бахшу шӯъбаҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ҳамин асноди таваллуд ба қайд гирифта мешавад. ака Ифтихор, фарқи байни таваллуди воқеӣ ва ба қайдгирии расмӣ чанд фоизро ташкил медиҳад? рақамҳо тағйир ёфтанд ё ин ки не? албатта падару модар ӯҳдадор ҳастанд ки дар давоми 3 моҳи баъди таваллуди кӯдак дар мақоми сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ фарзанди худро ба қайд гирад ва факти таваллуд худ аз мақомоти аз худи таваллудхонаҳо муайян мегардад. албатта аз рӯи маълумотҳои омурии мақомоти тандурустӣ нисбат ба маълумоти омурии мақомоти асноди ҳолат шаҳрвандӣ албатта фарқият ҳаст, чунки вақти кӯдак таваллуд мешавад, он замон дар мақомоти тандурустӣ таваллудхонаҳо ба қайд гирифта мешаваду ба тартиби муқаррар намудаи худи ҳам мақомот ба қайд гирифта мешавад ва ҳамин хел шумора афзоиш ёфтан мегирад. лекин на ҳамаи падару модар ё ки шахсони онҳо ивазкунанда дар давоми 1 моҳ гӯем ё ки 3 моҳ сари вақт фарзандои худро дар мақоми сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ ба қайд мегирад. аз рӯи маълумотҳои омурӣ, агар дар ҷумҳурӣ дар соли 2020 қариб 240,000 сабти таваллуд ба қайд гирифта шуда бошад, сабти таваллуди то 1 сола, маълумотҳои омурии тандурустӣ каме зиёдтар ҳастанд, як 5-10% қариб ки фарқ мекунанд, чунки вақте ки фарзанд таваллуд шуд, барои падар модар 3 моҳ муҳлат ҳаст. умуман дар қонунгузории асноди ҳолат шаҳрвандӣ барои ба қайди давлатӣ гирифтани таваллуд тамоми давра онҳо ҳуқуқ доранд ба қайд гирифтан, яъне ки дар кадом даврае ки онҳо ба мақомот муроҷиат кунанд, мувофиқи талаботи ҳамон қонун ки чанд сола аст кӯдак ба қайд гирифта мешавад. барои ҳамин на ҳама вақт маълумотҳои омурии асноди ҳолати шаҳрвандӣ бо маълумоти омурии тандурустӣ мувофиқ аст. табиист ки ин фарқият дорад. яъне ки кӯдак таваллуд шуд ва шаҳодатномаи кӯдакро дертар баъдан мегиранд ки аллакай ба соли 2021. албатта ин ҳолатҳо ҳастанд, гарчанде ки қонунгузор муқаррар кардааст ки дар давоми 3 моҳ фарзанди худро дар мақоми сабти асноди ба қайд гирифта шавад. аз рӯи амин амал ҳам агар ба қайд гиранд, масалан агар моҳи ноябр декабри соли 2020 таваллуд шуда бошад, маълумоти омурии тандурустӣ ҳамун рақам меравад, яъне ки таваллуд шуд. лекин вай дар соли 2021 январ агар ояд ба қайд гирад, дар маълумоти омурии соли 2021 моҳ ба қайд гирифта мешавад. барои ҳамин номутаносибӣ ҳаст, хоҳу нахоҳ ҳаст ва фарқият ҳаст. ҳамин ака Ифтихор, оиди ҳамин суҳбати мо як саволи дигарам низ буд ки умуман барои ба қайдгирии расмии кӯдак чӣ қадар вақт лозим аст? 3 моҳ ё ин ки то 1 сол? албатта дар қонунгузории соҳаи сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ агар муҳлатҳоро гирем, чаро ки дар боло қайд кардам, тамоми давра агар падар модари кӯдак муроҷиат кард, барои ба қайдгирии ин шахс қонунгузорӣ меъёрҳо муқаррар кардааст. лекин барои он ки сари вақт бо ҳуҷҷати расмӣ таъмин шавад кӯдак, ба падару модар ӯҳдадорӣ шудааст ки дар давоми 3 моҳ фарзанди худро ба қайд гирад. ин дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд низ сатри алоҳида гӯем ки дар моддаи 8 он пешбинӣ шудааст. ҳамчунин дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлати асноди ҳолати шаҳрвандӣ ин меъёр низ пешбинӣ шудааст.
аммо давраи муайяне ҳаст ки дар қонуни соҳаи сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ низ пешбинӣ шуда, яъне ки то 1 сол ба қайди давлати гирифтани кӯдак. ин асосан он мавқеъҳоро дар назар дорад ки дар ҷамоатҳои шаҳраки деҳот, масалан агар кӯдак дар деҳаи дурдаст ёки дар деҳа таваллуд шуд, дар ҷамоати шаҳрак ёки дар ҷамоати деҳоти ҳамун ноҳия ба қайд гирифта мешавад, яъне ки то 1 сол вай ҳуқуқ дорад ҳамун кӯдакро дар ҷамоат ба қайд гирад. 1 солаву 1 рӯза шуд, аллакай ҷамоат ҳуқуқи ҳамун кӯдакро ба қайди давлатӣ гирифта надорад. онро кӯдакро бояд таваллуди кӯдакро бояд дар бахши сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ ҳамон ноҳия ба қайди давлатӣ гирифта шудааст ки дар қонунгузорӣ инро ба қайдгирии давлатӣ таваллуди кӯдаки ба синни 1 расида ё аз он калонтар мегӯянд. ва нисбати ба қайдгирии ин ҳолат таваллудҳо каме ҳуҷҷатгузорӣ бештар аст, мураккабтар аст. барои аҳолӣ чӣ гуна монеаҳо барои ба қайдгирии расмии кӯдакон ба миён омадааст? ягон монеаҳое ҳаст? монеаҳо метавонанд ҳар гуна бошад. пеш аз ҳама монеагӣ худи надонистани дар сатҳи зарурӣ, дар сатҳи лозимӣ надонистани ҳуқуқҳои худ вобаста ба қайдгирии давлати таваллуд ҳаст, ки мо бисёр дар таҷриба вомехӯрем ки сари вақт онҳо ба қайди давлатӣ намегиранд ва вақте ки пурсони сабаб мешавем, онҳо мо намедонистем ёки маблағ надоштем, гарчанде ки тамоми шароиту заминаҳои ҳуқуқӣ устувор дар қонунгузорӣ устувор карда пешбинӣ шудааст. дар асл бояд чунин монеагӣ набошад. аз тарафи дигар мутаассифона бепарвои худи падару модаро ҳам ҳаст, ки мо инро наметавонем монеагӣ гӯем, ки умуман ҳамихи ҳолатҳо пешбинӣ мешавад. ин аст ки аксарияти падару модаре ки сари вақт таваллуди худро ба қайд нагирифтанд, пешопеши ба муассисаи таҳсилоти миёна қадам ниҳодан таваллуди кӯдакшонро ба қайд мегиранд, яъне ки қариб ба синни 7 сола расидан ҳамон сол аз қафои ҳуҷҷатгузорӣ мешаванд, ки дар таҷриба ин дида мешавад аз рӯи маълумотҳои умуриву ҳамун нишондодҳо. моҳи август бештар ба қайдгирии таваллуд моҳи август бештар ба қайдгирии таваллуди аз 1 сола боло, масалан ҳамун 7 солаҳо бештар аст. дар ҳамон ҳолат агар ки дер волидайни ҷавон дер кунанд, бо кадом мушкилот рӯбарӯ шуда метавонанд? каме пеш ман зикр кардам, таваллуди кӯдаки аз 1 сола боло аст, каме талабот ба қайдгирии ин таваллуд дигартар аст. ҳуҷҷатҳо низ каме бештар пешниҳод карда мешавад, ҳатто маблағҳои хизматрасонӣ ҳам барои таваллуди кӯдак каме зиёдтар аст. ва дар қонунгузорӣ қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлати асноди ҳолат шаҳрвандӣ дар моддаи 23 он пешбинӣ шудааст. чихеле ки гуфтам, ба қайдгирии давлати кӯдаки ба синни 1 расида ё аз он калонтар, яъне ки метавонад 1 сола 1 рӯза бошад, 2 сола бошад, 4 сола бошад, ҳатто 50-60 сола ҳам метавонад бошад. барои дар таҷриба ин хела ҳам ҳаст ки дар 50 солагиашон шаҳодатнома гирифтанд. дар 50 ё 60 солагишон шаҳодатнома гирифтанд. ин хела ҳолатҳо ҳам ҳаст. барои ин хела ба қайдгирии чунин ҳолатҳо низ қонунгузорӣ пешбинӣ шудааст, яъне ки шароит муҳайё кардааст, яъне ки ҳаст ҳолатҳое ки дар ҳамин синни сола метавонад ба қайд гирад. акун сабаби нагирифтан дар ин ҳолат дигар хелтар аст. дигар хел аст. масалан онҳо доранд ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсияти асноди ҳолат шаҳрвандӣ, лекин таҳти ҳамон рақам, ҳамон сана ёки дар ҳамон ҷамоат ёки ҳамин сабт намегузарад, яъне ки ҳамон вақт бо кадом сабабе ҳамина навишта доданду сабт тартиб надоданд. аз ин рӯ ҳамин шаҳрванд сабти таваллуди худро аз нав ба қайд мегирад. аз нав яъне ки гӯё маротибаи аввал ба қайд мегирад. ин хел ҳолатҳо аст. ва дар қонунгузорӣ чӣ хеле гуфтем, аз он калонтар баъд аз синни балоғат расидан аст, яъне ки агар 18 бошад, лекин дар таҷрибаву дар қонунгузории соҳаи сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ ин ҳолатро аз синни 16 солагӣ ба қайд мегирад, яъне ки баъд аз синни 16 солагӣ каме талаботи ҳуҷҷатҳо боз мураккабтар аст. худи вай ариза менависад, агар то 16 сола бошад падару модари вай ариза менависад, маълумотномаи ҷои
зисти ҳамон кӯдак талаб карда мешавад. маълумотномаи ҷои таҳсилоти вай, агар хонандаи мактаби миёна бошад, маълумотномаи ҷои истиқомат талаб карда мешавад, маълумотномаи бойгонӣ, сабти асноди ҳолат шаҳрвандии вилоятӣ ё ҷумҳуриявӣ талаб карда мешавад, ки бо ҳамин сабт ё ки ҳамин шаҳрванд ба қайд гирифтан нашудааст. яъне ки маълумотномаи мавҷуд набудани ҳуҷҷатҳои ӯ гуфта мешавад. ҳама ин асос мешавад. сипас ҳамон кӯдаки 2 солаасми, 5 солаасми, 7 солаасми ба қайд гирифта мешавад. фарқият ҳамин аст, ки аз синни 16 сола боло худи ҳамон шаҳрванд ариза менависад ва нисбати шахси аз 16 расида парванда омода карда мешавад. вай парванда омода карда мешаваду боз иловатан барои аз 16 сола боло шиносномаи падару модар талаб карда мешавад, шаҳодатномаи ақди никоҳи падару модараш талаб карда мешавад. умуман парванда омода карда мешавад. ин парванда барои ташхиси шахсияташ ба мақомоти кории дохилии ҳамон ноҳия равон карда мешавад. вақте ки муайян карда шуд, ки ягон ҳолатҳои дар кофтуко қарор надоштану доғи судӣ надоштану дар тафтишоти пешакӣ қарор надоштанаш ҷавоб меояд аз мақомоти кории дохилӣ, сипас хулоса карда мешавад ва ба қайд гирифта мешавад дар худи ҳамон мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрванд. аз гапҳои шумо мебарояд, ки хубаш то семоагӣ ҳуҷҷат кунад хубтар аст. албатта, яъне ки баъд аз 1 сол аллакай ҳуҷҷатгузориё зиёдтар мешавад, даводаваш зиёдтар мегардад. албатта воқеан дар соли 2019 дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатӣ асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар моддаи 26 он тағйиротҳо ворид карда шуд, ки агар дар давоми 3 моҳ падару модар муроҷиат кунад, он гоҳ шаҳодатномаи таваллуд ройгон дода мешавад. оиди ин суҳбати мо ҳам низ саволе ҳаст, ҳатман суҳбат хоҳем кард. ба қайдгирии таваллуд чӣ гуна умуман ба роҳ монда шудааст? зеро аҳолӣ аксар вақт намедонанд, ки барои сари вақт ба қайд гирифтани таваллуд кадом ҳуҷҷатҳо лозиманд. албатта барои ба қайдгирии давлатии таваллуд бе пешниҳоди ҳуҷҷатҳои асоснок ба қайд гирифта намешавад. пеш аз ҳама барои ба қайди давлатӣ гирифтани таваллуд, чӣ дар ҷамъиятҳои шаҳрак ва деҳот, чӣ дар бахшу шӯъбаҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, ҳуҷҷати дорои шакли муқарраршуда оид ба таваллуд, ки аз тарафи ҳамун муассисаи тиббии ҷои таваллуд дода мешавад. ҳолатҳое ҳастанд, ки чунин ҳуҷҷат пешниҳод карда намешавад. дар ин сурат метавонед ҳуҷҷати дорои шакли муқарраршуда оид ба таваллуд, ки аз тарафи табиб ва ё корманди миёнаи тиббӣ, муассисаи тиббӣ, ки дар ҳамон давраи таваллуд баъзан ёрии тиббӣ расонидааст, ва ё модар баъд аз таваллуд ба ӯ муроҷиат намудааст, ё шахсе, ки ба фаъолияти хусусии тиббӣ машғул аст, ҳангоме ки таваллуд берун аз муассисаи тиббӣ додааст. ин ҳуҷҷат дар пешниҳод карда мешавад. агар чунин ҳуҷҷат набошад, аризаи шахсе, ки ҳангоми берун аз муассисаи тиббӣ бе кӯмаки тиббӣ таваллуд ёфтани кӯдак бевосита иштирок намудааст. баъд дигар ҳолатҳое ҳаст, ки кӯдаки ёфтшуда ҳам ба қайд гирифта мешавад, кӯдаки мурда таваллуд шуда ҳам ба қайд гирифта мешавад. агар кӯдаки ёфтшуда бошад, ҳуҷҷатҳо дар бораи ёфтшуда сину сол ва ҷинси кӯдаки ёфтшуда ё партофташуда, ки аз тарафи мақомоти кории дохилӣ ё васояти парасторӣ ё ки ташкилотҳои тиббӣ дода мешаванд, бояд пешниҳод карда шавад. агар ҳамин се категория ҳуҷҷатҳое, ки пешниҳод карда нашаванд, ки ҳолатҳое ки мешаванд, ки ҳамин ҳуҷҷатҳо пешниҳод карда наметавонанд падар модар, дар он сурат бо ҳалномаи суд дар бораи муқаррар намудани факти таваллуди кӯдак аз тарафи ҳамин зан пешниҳод карда мешавад. яъне ки яке аз ҳуҷҷатҳои асосӣ ҳамин ҳуҷҷат аст. дигар ҳуҷҷат ин бевосита нусхаҳои шиносномаи падару модар. дигар ҳуҷҷат ин шаҳодатномаи ақди никоҳ, ки ин ҳуҷҷат бояд пешниҳод карда шавад, чунки дар сутуни падару модар аз рӯи шаҳодатномаи ақди никоҳ навишта мешавад ва бевосита аризае, ки шакли он аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ ва тасдиқ карда шудааст, он ариза пешниҳод карда мешавад. акай ифтихор, чӣ тавре ки шумо гуфтед чанд лаҳзаи пеш, то семоагӣ яъне ки шаҳодатнома ройгон дода мешавад, аммо комилан не. Фақат барои падару модар барои чӣ маблағ пардохт мекунанд? барои
ба қайди давлатӣ гирифтани таваллуд дар мақомоти сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ се намуди пардохт аст. умуман гӯем, агар масалан боҷи давлатӣ, хизматрасонӣ, иловагии ҳуқуқи музнок ки аз тарафи кормандони мақомот ба шахсони воқеъ ва ҳуқуқӣ расонида мешавад ва маблағи бланк, яъне ки се намуди квитансия гӯем пешниҳод карда мешавад. ба қайгирии давлати таваллуде ки дар давоми 3 моҳ пешниҳод карда мешавад, дар ин сурат фақат як намуди пардохт аст, хизматрасонӣ, иловагии ҳуқуқи музнок пардохт карда мешавад. маблағи бланк ва боҷи давлатӣ пардохт карда намешавад. боҷи давлатӣ мувофиқи қонуни ҷумҳурии дар бораи боҷи давлатӣ озод карда шудааст ва маблағи бланк мувофиқи моддаи 26 қонуни ҷумҳурии дар бораи ба қайгирии давлати асноди ҳолат шаҳрвандӣ ки гӯем ройгон аст, озод карда мешавад. фақат барои хизматрасонӣ ки аз тарафи мақомоти сабт кормандони мақомот расонида мешавад, ҳамон пардохт мешавад ки ҳам як маблағи ночиз аст. то 1 сола бошад агар фақат маблағи шаҳодатнома ки 20% нишондиҳанда барои ҳисоб аст, мувофиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 феврали соли 2010 рақами 77 пардохт карда мешавад. яъне ки баъд аз 3 моҳ то 1 сол агар ба қайд гирифт, фақат маблағи бланкро иловатан месупораду то он вақтам боҷи давлатӣ пешбинӣ нашудааст. ва агар баъд аз 1 сол ба қайд гирифт, ҳам маблағи бланк супорида мешавад, ҳам маблағи хизматрасонӣ, иловагии ҳуқуқи музнок ва боҷи давлатӣ барои ба қайгирии давлати кӯдаки аз 1 сола боло пешбинӣ нашудааст. хизматрасонӣ, иловагии ҳуқуқи музнок каме зиёдтар пардохт карда мешавад барои кофтукови ҳуҷҷатҳо, чунки кофтукови ҳуҷҷатҳо дар асоси бойгони асноди ҳолат шаҳрвандӣ як нуқтаи пункти алоҳидаи хизматрасонӣ, иловагии ҳуқуқи дар ҳамон қарори ҳукумат пешбинӣ шудааст. ака ифтихор, рӯйхати номҳо чанд маротиба умуман иваз карда мешавад ва он дар ҳар як ҷамоат вуҷуд дорад? албатта дар вақти ба қайгирии давлати таваллуд ба фарзанд ном гузошта мешавад ва номро падар, модар ва дигар шахсоне ки онҳо интихоб мекунанд ва ном бояд мувофиқи қонун тибқи анъанаҳои миллӣ, фарҳанги тоҷикӣ ва аз рӯи феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ бояд ба қайд гирифта шавад. ва ин феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ соли 2016 вақте ки ба тасвиб расид, як маротиба ҳар сол ба вай номҳои нави тоза эҷод илова карда мешавад. ва ин санад, ин китоб болои рӯи кори мизии ҳар як кормандони бахши сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ ва ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ҳаст ки онҳо аз рӯи вай истифода мебаранд. ва ҳолатҳое ҳаст ки дар феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ номҳое ки падар модар мехоҳанд дар он пешбинӣ нашудааст. дар ин сурат онҳо метавонанд тариқи сайти интернет ба сомонаи расмии кумитаи забон ва истилоҳот муроҷиат кунанд ё ки фарҳанг худа бевосита метавонанд муроҷиат кунанд барои тавсия гирифтан вобаста ба ҳамин ном. вақте ки агар тавсия шуд, гӯем иҷозат шуд, онҳо метавонанд ин номро монанд. дар дигар сурат онҳо наметавонанд дигар номҳо ба фарзандони худ ном гузоранд. ва то ин замон як маротиба ба ҳамин феҳрист номҳои миллии тоҷикӣ номҳои тоза эҷод илова шуд. ва он бояд чӣ хеле куда бо қайд кардам, ҳар сол бояд номҳои нави тоза эҷод илова карда шавад. дар омӯзиши этнографие ки дар чорчӯбаи ин лоиҳа гузаронида шуд, мо як нуқтаи дигареро ҳам дидем ки ба гирифтани сари вақти шаҳодатномаи таваллуди кӯдак монеъ мешавад. андози замин ки аз ҷониби аҳолӣ сари вақт пардохт намешавад. яъне кӯдак дар ҷамоат ба қайд гирифта нашудааст, қарзи андози замини волидайн пардохт нашудааст. ва дар ин ҳолат чӣ бояд кард? бале, чӣ гуна ки қайд кардед, баъзе ҳолатҳо ҳаст ки дар маҳалҳо, аз он дар ҷамоатҳо барои пеш аз он ки ба қайди давлатӣ гирифтани кӯдак дигар уҳдадориҳое ки падар модар ё ки ҳамон падар модари кӯдаке ки онҳо доштанд аввал иҷро карда мешавад, сипас ба қайди давлатӣ гирифта мешавад. аз он ҷумлае ки андози замин гуфтед. албатта дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлати асноди ҳолат шаҳрвандӣ чунин ҳуҷҷат пешниҳод кардан пешбинӣ нашудааст. ва ин тартиби ҷорӣ кардани
ҳуҷҷат пешниҳод кардан аз худи ҳамун тарафи мақомоти худдоракини шаҳрак аст ёки мақомоти ҳокимияти давлати ҳамун ноҳия аст, аз ин тараф пешниҳод карда мешавад ва набояд барои ба қайди давлатӣ гирифтани кӯдак насупоридани андози замин монеа шавад. ин набояд монеа шавад. ба қайди давлатӣ гирифтани таваллуд дигар самт аст ва дигар ӯҳдадори падару модар аст, пардохти андози замин дигар аст. яъне ки агар ин хел тартиб ривоҷ ёфтан гирифтану зиёд гирифтан гирад, чӣ қадар падару модаре ҳаст ки сари вақт таваллудои фарзандони худро ба қайд намегиранд ва ба боиси ба ҷазои маъмурӣ кашидан ҳам шуданашон мумкин аст. барои ҳамин ин ҳолатҳо гарчанде агар бошад ҳам фикр мекунам берун аз доираи талаботи қонуни сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ аст. модаре ки дар никоҳи расмӣ нест, агар падараш дар муҳоҷират бошад, фарз кардем, таваллуди кӯдакро бо насаби падар ба қайд мегиранд ё ин ки не? дуруст қайд кардед. дар таҷриба бисёр ҳолатҳое ҳастанд ки шумо қайд кардед, яъне ки дар вақти ба қайдгирии давлати таваллуд, вақти падару модар ё яке аз онҳо ба мақомоти сабти асноди ҳолати муроҷиат мекунанд, акти никоҳи расмӣ надоранд. дар ин ҳолат мушкилӣ пеш меояд ки падари кӯдакро чӣ гуна бояд қайд намуд. барои ҳамин дар моддаи 19 қонун пешбинӣ шудааст ки ҳолатҳо пешбинӣ шудааст ки дар чунин ҳолатҳо бояд чӣ кард. дар вақти ба қайдгирии давлати таваллуди кӯдаке ки падару модари онҳо дар акти никоҳ қарор надоранд, дар ин сурат метавонанд онҳо аввал муқаррар кардани падарӣ намоянд, ба қайди давлатӣ гирифтани муқаррар намудани падариро ба ҷо оранд, сипас таваллуди кӯдакро аз нав ба қайд гиранд. яъне ки сабти алоҳидае ҳаст ки барои муайян кардани факти падарӣ нақш мебозад. ин яъне ки ба қайди давлатӣ гирифтани муқаррар намудани падарӣ. агар яке аз онҳо, масалан модар танҳо ояд, агар худи масъалаи муқаррар намудани падарӣ агар муфассалтар гап занем, дар он ҷо ҳаст аризаҳои падару модар қатъӣ бо падару модаре ки дар акти никоҳ қарор надоштанд дар давраи таваллуди кӯдак, аз тарафи худи падар танҳо, унҷа дигар ҳолатҳо ҳаст ва бо тариқи ҳалномаи суд. агар ҳамин модар танҳо биёяд ба мақомоти сабти ҳолати шаҳрвандӣ, падар набошад, гӯем дар Россия бошад, он вақт номи падари кӯдак бо хоҳиши модар навишта мешавад. лекин падар ки нест, дар ин ҳолат фақат бо хоҳиши падар, бо гуфти худи модар, ҳамун сутуни падар навишта мешавад. ва дар сурате ки агар падар замоне агар баргашта ояд ба ватан, онҳо метавонанд аз сари нав муқаррар кардани падарӣ кунанд. яъне ки имконият аст муқаррар кардани падарӣ кунанд, ҳар ду рафта якҷоя ба мақомот, ва дар ҳамун сутуни падар пурра насаби падарро метавонанд нест, ҳамчунин насаби кӯдакро нест, ба насаби падар метавонанд нест. ҳолатҳое аст ки акти никоҳи расмӣ доранду насабҳои падару модар гуногунанд. дар вақти акти никоҳ мақсад зану шавҳар метавонанд яке аз насабҳои умумӣ интихоб кунанд ё метавонанд дар насабҳои худ монанд. дар ҳолати гуногун будани насабҳо инҷо розигии падару модар дар кор аст. яъне ки саволе ки шумо додед, метавонад акти никоҳ ҳам дошта бошаду падар дар Россия бошад. ин ҳолатда чӣ кор кардан мумкин аст? дар ин ҳолат ҳам насабҳо гуногун бошад, ҳатман розигии падар дар кор аст ки бо кадом насаб онро ба қайди давлатӣ гирифт. яъне ки ҳаст ҳолатҳое ки дар қонунгузорӣ пешбинӣ шудааст ки дар кадом ҳолатҳо чӣ бояд кард, ҳатто дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳам бошад. ба расмият чӣ гуна дароварда мешавад? як аризаи падар лозим аст ки то ин ки ӯ равон кунад ё ин ки ариза ва тасдиқи нотариуси? бале, агар дар муҳоҷират бошад, вай аризаи алоҳида менависад дар бораи муқаррар кардани падарӣ ва аслияти имзои ӯ аз тарафи идораи нотариалии ҳамун ҷойгиршавиш тасдиқ карда мешавад ва ҳамин ариза фиристода мешавад ба ҳамин мақомот. чӣ дар хориҷа бошад, чӣ дар ҳудуди Тоҷикистон бошаду имконияти ҳозир шуданро надорад. боз суоли дигаре аст ки бисёре аз мардумро сари андеша меоранд. ин гирифтани шаҳодатномаи таваллуд бо насаби Оф ва Еф мебошад.
мутобиқи моддаи 20 қонун дар бораи ба қайдгирии давлатии айнаки санади таваллуди шаҳрвандӣ насаби кӯдак ба насаби волидайн ба расмият дарода мешавад. Дар баъзе ҳолатҳо волидайн ҷавоби рад мегиранд барои гирифтани насаби ов ва ё ин ки ев, ки ин ҳолат монеа мешавад барои сари вақт гирифтани шаҳодатномаи кӯдак. Дар чунин ҳолат волидайн бояд чӣ кор кард, ҳарчанд дар қонун дар бораи ин муфассал шарҳ дода шудааст? Ташаккур барои савол. Албатта ин масъала ҳозир яке аз масъалаҳои гӯем дар мақоми сабти асноди ҳолат шавандӣ муҳим шудааст ва на як бору ду бор бо ҳамин суол муроҷиат мекунанд. гӯем ки ҳамин масъала ҳозир яке аз масъалаҳои муҳим дар соҳаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ шудааст, ки қариб ки ҳар як дуюм шаҳрванд бо ҳамин масъала рӯбарӯ мешаванд. агар мо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ назар кунем, соли 2016 моҳи март ба ҳамин моддаи 20 тағйири иловаҳо ворид кардем, бахусус дар бораи пасвандаки насабсози зод, зода, и, ёр, иён, ён ва дигар. ва дар он замон имконияти ғайри ҳамин пасвандакҳое ки ҳозир ман номбар кардам ба қайд гирифтан ҳам буд, яъне ки алтернатива буд, ки шаҳрванд ҳам метавонист бо пасвандаки насабсози зод, зода тибқи анъанаҳои миллӣ ба қайди давлатӣ кунад кӯдаки худро, ё ин ки аз рӯи насаби пештара бо ҳам пасвандаки насабсози ов, ев ё ки ова, ева. сипас дар соли 2020 моҳи июли соли 2020 боз дар ҳамин моддаи 20 қонун тағйири иловаҳои дигар ворид карда шуд, ки минбаъд акнун шаҳрвандон наметавонанд бо пасвандаки насабсози ов, ев ё ин ки дар номи падар илова кардани пасвандакҳои овна, евна, ович, евич илова намоям. ҳамин тариқ дар моддаи 20 қисми 3 гуфта мешавад, ки насаби кӯдак дар вақти ба қайдгирии давлати таваллуд бо насаби падар ё модар ва ё насаби аз номи падар ё номи падар ташаккул ёфта бе истифодаи пасвандҳои ов, ова, ев, ева мутобиқи қисми 4 моддаи мазкур сабт карда мешавад. қисми 4 моддаи мазкурро назар кунем, онҷа гуфта мешавад, ки насаби шахс тибқи анъанаҳои миллии тоҷикӣ метавонад аз номи падар ё решаи насаби ӯ бо иловаи пасвандҳои насабсози и, зод, зода, он, ён, иён, ёр, ниё, фар, пур, духт ташаккул ёбад. яъне ки метавонад ҳамун решаи насаби падарро гирад, решаи насаби модарро гирад, решаи насаби падари падарро гираду лекин офро истифода набарад. яъне ки агар сода карда гӯем рад карда метавонад, асоснок карда рад карда шавад. бояд дар ин ҳолат кормандони мақомоти сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ дар асоси моддаи 13 қонун ба ҳамун шаҳрванде ки агар хаттӣ муроҷиат кунад бо хоҳиши вай як қарор дар бораи раддия пешниҳод карда шавад, чунки вай тавонад ки минбаъд ҳамин раддияро дар мақомоти суди яки мақомоти болои сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ баҳс кунад, ки барои чӣ ба ман рад кардам барои ба қайдгирии давлатӣ бо пасвандаки насабсози оф. яъне ки баҳс карда метавонад. баҳс карда метавонад. Он тараф акун баҳси судӣ мешавад, албатта он тарафи дигар дорад, яъне ки бояд корманди сабти асноди ҳолат шаҳрвандӣ асоснок карда ба аризаи ҳамун шаҳрванд рад намояд, асоснок карда кадом моддаҳоро пешбинӣ кунад. дар ин ҳолат дар ҳамин моддаи 20 боз дигар талабот аст, ки вай ба ақалиятҳои миллие ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст, ғайри тоҷик, масалан узбекҳо ё қирғизҳо ё русҳо, дигар ақалиятҳое ки дар Тоҷикистон, ақалиятҳои миллие ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, ба ин гурӯҳ шаҳрвандон як имтиёз ҳаст. аввал ин ки ба онҳо ҳуқуқ дода мешавад, ки тибқи анъанаҳои миллии тоҷикӣ низ насабгузорӣ кунанд. агар шаҳрванди тоҷикистон бошад, шаҳрванди тоҷикистон бошаду миллаташ дигар бошад, ғайри тоҷик бошад, онҳо ба ҳуқуқи ақалиятҳои миллӣ ба ном ба онҳо тибқи анъанаҳои миллияшон кафолат дода мешавад. яъне ки онҳо метавонанд тибқи анъанаҳои миллии худашон ба қайд гирифта шаванд. барои ҳамин намояндагони ҳамин ақалиятҳои миллӣ ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд,
бо хоҳиши худ метавонанд номгузории кӯдаконашонро тибқи феҳристи номи миллии тоҷикӣ ё анъанаҳои миллияшон амалӣ намоянд. ва ин ҳолатҳо бисёр ҳастанд дар таҷрибаи мақомоти сабти асноди ҳолатшаванд. агар дар сурати гуногун будани миллати падар модар, яъне ки мумкин тоҷику узбек аст ёки қирғизу тоҷик аст, насаби кӯдак бо мувофиқаи падар модар бевосита мувофиқат мекунанд, розигӣ медиҳанд бо насаби падар ё модар, боз ҳамин тибқи ҳамон талаботе ки моддаи 11 ҳамин мазкур пешбинӣ шудааст ба қайд гирифта мешавад. агар худи анъанаҳои миллии агар конкрети миллии узбекро гирем, агар аз рӯи ҳамун санадҳои меъёрии ҳуқуқии худи ҳамин давлат насаби онҳо бо пасвандаки ов тамом мешавад ҳаст, лекин пасвандак дар номи падар бо овна ёки ивиш тамом намешавад, бо қизӣ ёки уғлӣ тамом мешавад. агар маҳз гирем анъанаҳои миллии худи ҳамин давлат, барои ҳамун бисёр шаҳрвандон аз он ҷумла ақалиятҳои миллӣ бо чунин пасвандак дар номи падар розигӣ намедиҳанд. барои ҳамин ба онҳо бо насаби ов ёки ев ва овна ёна ба қайд гирифта мешавад. ҳолатҳое ҳастанд ки барои дутаркибаи ном муроҷиат мекунанд, яъне ки онҳо ном дорану номи падар, яъне ки насаб надоранд. ин хел ҳолатҳо ҳам бештар вохӯрдан мумкин аст. аз рӯи талаботи қонунҳои миллии Тоҷикистон ва ҳамчунин санадҳои байналмилалӣ доштани насаб ва ном ҳатмӣ аст, лекин надоштани номи падар он қадар ҳатмӣ нест. яъне ки вақте ки шаҳрванд ному насаб дорад, номи падар надошта бошад, ягон санади чи байналмилалӣ чи миллии ҳамон давлатро вайрон намекунад. яъне ки онҳо метавонад дар ҳамон аҳдои гражданӣ ёки убур кардани давлат иштирок кунанду ягон дучори ягон монеа нашаванд. барои ҳамин унсури насаб ва ном ҳатмӣ аст. дар мо баъд аз қабули қонуни ресес Тоҷикистон соли 89 дар бораи забони давлатӣ, бештар ҳамин хел анъана шуд унсури дунома. масалан меҳрангези азиз, меҳрангез номашуд, азиз номи падар, яъне ки насаб надорад. аз ин рӯ ҳамин хел гурӯҳ одамҳо, ҳамин хел шаҳрвандо бо ҳамин ному номи падарӣ бисёр ҳастанд, ҳоло ҳам ҳастанд. то солҳои 2006-7 агар хато накунам ҳамин хел ба қайдгирӣ буд. яъне ки ин шаҳрвандон насаб надорану ному номи падар доранд. яъне ки онҳо бояд ҳатман насабдор шаванд. бигзор насабу ном гирану номи падар надошта бошанд, умуман насабдор бошанд. яъне ки фамилия бояд дошта бошанд. қонун талаб мекунад. қонуни ҳам ҳали давлат ва ҳам байналмилалӣ талаб мекунад ки насаб ва номи падар ҳатман дошта бошад. метавонад номи падар дошта бошад, метавонад надошта бошад. яъне ки ду унсур ҳатмӣ аст. барои ҳамин дар мо бисёртар аз нав ба қайдгирӣ ёки ислоҳ кардан ёки иваз кардани ҳамин гуна ба қайдгириҳо рафта истодааст. яъне ки ду унсурае ки ном дораду номи падар дорад, насаб надорад. дар вақти гирифтани шиносномаи миллӣ, шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи ҳамин чиз талаб карда мешавад. агар меҳрангези азиз бошад, насаб надорад, ба онҳо хоҳиш карда мешавад ки шумо аввал насабдор бошед. талаботи худи қонунгузории дар бораи ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи шахсият ҳам ҳамин аст. насаб ва ном ҳатмӣ аст. номи падар агар дошта бошад, ин чизи муҳим аст дар ҳам мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, ҳам дар мақомоти кори дохилӣ. номи падарро ҳамчун насаб гирифтан мумкин аст? албатта дар қонунгузорӣ пешбинӣ шудааст ки аз номи падар ҳам насаб кардан мумкин аст. ҳамун агар мо моддаи 20 гуфтем, қисми 3 гуфтем, насаби кӯдак дар вақти ба қайдгирии давлати таваллуд бо насаби падар ё модар ва ё насаби аз номи падари падар ташаккул ёфта, гуфтем бе истифодаи ҳамун пасвандаки оф ев сабт карда мешавад. ҳамчунин насаби шахс тибқи анъанаҳои миллӣ метавонад аз номи падар дар қисми 4 гуфта шудааст. қисми 4 ҳам модда гуфтааст аз номи падар ё решаи насаби ӯ бо илова кардани боз ҳамун пасвандакҳое ки дар қонунгузорӣ пешбинӣ шудааст сабт карда мешаванд. яъне ки аз номи падар метавон насаб кард. ҳамчунин аз номи падари падар ҳам, аз номи
падари модар насаб кардан мумкин нест. яъне ки фақат аз номи падари падар, аз номи падар, насаби падар, фақат аз тараф рӯи насаби модар метавон насаби кӯдакро ба хай гирифт. ҳамчунин чӣ хеле ки савол шуд, аз номи падар низ метавон насаб кард. ташаккури зиёд ака, ифтихор мегӯем ки шумо меҳмони мо гаштед. Саломат бошед. маълумоти муфассал дар бораи қоидаҳо ва тартиби сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ, ҳуҷҷати зарурӣ, рӯйхати хидматҳо ва арзиши он дар вебсайти нави идораи сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ Вазорати адлия пайдо кардан мумкин аст. бо шумо буд Беҳрӯз Насриддинов ва дар Фарҷом бошад мегӯям, худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.